ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборон мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонид. Дар солҳои соҳиби истиқлолии мамлакат бо бунёди даҳҳо корхонаҳои саноатӣ муҷаҳҳаз бо технологияи муосир ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот зиёд гардида, имконияти содиротӣ бештар шуд. дар баробари дигар самтҳои соҳаи саноат, иқтидорҳои истеҳсолӣ дар корхонаҳои саноати хӯрокворӣ низ сол аз сол таҳким ёфта, таъминоти бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ беҳтар гардидааст. гузориши Мамадалӣ Сафар. дар соҳаи саноати хӯрокворӣ ҷиҳати афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти асосии ниёзи аввали ивазкунандаи воридот аз ҷумла орд, равған, макарон, шакар, биринҷ, лӯбёгиҳо, гӯшти мурғу моҳӣ, консерваҳои гӯштӣ ва сабзавотӣ дар корхонаҳои саноатии мамлакат таи солҳои соҳибистиқлолӣ тадбирҳои муҳим амалӣ карда шудааст. бо истифода аз имконоти мавҷуда дар саноати хӯрокворӣ рушди мунтазами соҳа ба роҳ монда шуда, солто сол номгӯ ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хушсифати хӯрокворӣ тавассути бунёди корхонаҳои муосири саноатӣ зиёд мегардад. саноати хӯроквории мамлакат дар доираи татбиқи бо самари ду ҳадафи стратегӣ таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар рушд намуда, иқтидорҳои истеҳсолӣ тадриҷан таҳким меёбад. вазифаи асосии саноати хӯрокворӣ ин пешам аз ҳама зиёд намудани ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ ва таъмини бозори истеъмолии кишвар бо маҳсулоти ғизоии саноатӣ буд ва маҳз ҷиҳати расидан ба ҳадафи пешгирифта бо ҷалби сармояи ватанию хориҷӣ, инчунин воридот ва татбиқи технологияи инноватсионӣ мо тавонистем ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро ба маротиб афзун намоем. тавассути диверсификатсия ва истеҳсолот афзун намудани номгӯи маҳсулоти нави истеҳсолӣ, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хӯрокворӣ соли 2019 ба 5.4 миллиард сомонӣ расонида шуд. ҳамасола дар саноати хӯрокворӣ ҷиҳати афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва истеҳсоли маҳсулоти ба рақобат тобовар аз 20-30 корхонаҳои саноатӣ таъсис дода мешаванд. ҳамзамон дар ҷумҳурӣ 72 корхона ба истеҳсоли маҳсулоти қаннодӣ, 66 корхона ба истеҳсоли нӯшокиҳои ғайриспиртӣ, 58 корхона ба истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, 55 корхона ба истеҳсоли равғани растанӣ, 47 корхона ба истеҳсоли орд, 41 корхона ба истеҳсоли нон ва маҳсулоти нонӣ, 41 корхона ба истеҳсоли консерваи меваю сабзавот, 3 корхона ба истеҳсоли консерваҳои гӯштӣ, 12 корхона ба истеҳсоли маҳсулоти макаронӣ, 13 корхона ба истеҳсоли гӯшти мурғ ва 4 корхона ба истеҳсоли биринҷ машғул мебошанд. ҳиссаи саноати хӯрокворӣ бо маблағи 2 миллиард 110,7 миллион сомонӣ дар моҳҳои январ-майи соли 2020 ба 35.1% маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ кор кард ва 19.4% маҳсулоти саноатии ҷумҳурӣ баробар мебошад. сари вақт бартараф намудани садамаҳои техникӣ ва дигар мушкилоти ба вуҷудомада дар самти барқрасонӣ ба аҳолӣ ва корхонаву ташкилотҳои мамлакат масъулияти асосӣ барои кормандони соҳа ба ҳисоб меравад. дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иқтидорҳо дар ин самт сол то сол мукаммал гардонида мешавад. гузориши хабарнигорони мо. фаврияти кор бо истифода аз имконоти мавҷуда дар ҳамаи сохторҳои вобаста вазъи барқтаъминкуниро дар мамлакат мукаммал намудааст. таҷҳизоти зарурӣ аз қабили трансформаторҳо, ноқилҳои интиқоли нерӯи барқ, пояҳои оҳану бетонӣ ва ғайра дар ҳар гӯшаи ҷумҳурӣ бемамоният дастрас карда мешавад. таъмири саривақтии трансформаторҳо, истеҳсоли якчанд таҷҳизоти зарурӣ барои таъмини бемамонияти барқ ва саривақт бартараф намудани мушкилоти ба вуҷуд омада бо дархости шабакаҳои барқи шаҳру ноҳияҳои кишвар дар ҷамъияти саҳомии кушодаи заводи таъмири механиконии шаҳри Ваҳдат ба роҳ монда шудааст. ҷамъияти саҳомии кушодаи заводи таъмири механикии шаҳри Ваҳдат корхонаи зертобаи ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик буда кору фаъолияти худро дар асоси дархосту супоришҳои корхонаи зертобаи ширкати мазкур ба роҳ мондааст. фаъолияти асосии мо ин тайёр намудани қисмои эҳтиётӣ, қисмои асосӣ, конструксияи оҳанӣ гуногун ҳаҷм дар асоси нақшаи фармоишгарон, инчунин иҷро намудани корҳои таъмирӣ, таҷҳизотҳои барқӣ аз ҷумла трансформаторҳои қудратӣ ва муҳаррикҳои барқӣ, инчунин тайёр намудани қисмои эҳтиётии гуногун дар асоси дархосту супоришҳои фармоишгарон мебошад.
коргоҳи таъмири трансформаторҳои баландшидда дар корхонаи мазкур тӯли 10 сол аст фаъолият дорад ва дар он трансформаторҳои дорои тавоноии аз 25 то 10 000 киловатт таъмир карда мешавад. Дар муқоиса ба чанд соли пеш доираи фаъолияти корхона ва ҳаҷми истеҳсолоту номгӯи маҳсулот ба маротиб зиёд гардидааст ки ин натиҷаи таваҷҷӯҳи роҳбарияти мамлакат ба соҳаи энергетика мебошад. Ба андешаи масъулони соҳа дар солҳои аввали истиқлоли давлатӣ корхонаи мазкур қариб ки фаъолият намекард ва коргарон низ дар рухсатии бемузд қарор доштанд. Бо ба даст омадани истиқлоли давлатӣ ва марҳила ба марҳила рушд намудани бахшҳои мухталифи хоҷагии халқ ин корхона низ ба кор андохта шуда иқтидори он зина ба зина зиёд карда шуд. мо нақшаи корӣ тартиб додем ки он аз 3 марҳила иборат буд. дар марҳилаи якум мо ба нақша гирифтем ки таҷҳизотҳо ва дастгоҳу таҷҳизотҳое ки бекор хобида буданд онҳоро таъмири ҷорӣ гузаронда ба кор андохтем ва дар ин асос мутахассисоне ки дар рухсатии бемузд буданд ба кор ҷалб намоем ва айни ҳол зиёда аз 100 нафар кормандон дар корхона бо кори доимӣ таъмин мебошанд. агар дар 6 моҳи соли 2019 ҳаҷми истеҳсоли ин корхонаи азими давлатӣ 5 миллиону 508 ҳазору 800 сомониро ташкил дода бошад, ин шумора дар ҳамин давраи соли равон ба 6 миллиону 314 ҳазору 230 сомонӣ баробар гардидааст. нишондоди солона бошад аз як сол то соли дигар ба андозаи 3,5 миллион сомонӣ зиёд гардидааст, яъне тамоюл нисбат ба соли 2018 дар соли 2019 36%-ро ташкил медиҳад ки ин аз пешрафти бесобиқаи соҳа далолат медиҳад. дар доираи имконият дар корхонаи мазкур дастгоҳу таҷҳизоти нерӯгоҳҳои хурду бузурги мамлакат низ таъмиру таҷдид гардида, ҳамчунин қисмҳои эҳтиётии таҷҳизоти зарурии он истеҳсол ва дастрас карда мешавад. дар сохтмони иншооти аср нерӯгоҳи барқӣ оби роғун саҳми худро гузоштаем. як адад траверсаи барои бардоштан ва васулкунии статор генератор ки иқтидори борбардориаш зиёда аз 550 тоннаро ташкил медиҳад сохта ба истифода додем ва айни ҳол дар истифодаи нерӯгоҳи барқи оби роғун мебошад. пеш аз ин чунин таҷҳизот аз хориҷи кишвар ворид карда мешуд. طبق اطلاع از 3 مرحله نقشه ترتیب داده مسئولان در سمت رشد و ترقیات کارخانه 2 مرحله آن به اجرا رسانده شده است و مرحله سوم عبارت از وصل و نصب دستگاه‌های زمانوی و تشکیل خطهای نوی استحصالی میباشد. جهت عملی نمودن این مرحله کارهای نظررس به انجام رسانیده شده‌اند. صدرالدین سیراج‌الدین اهل‌دین کریم از شهر وحدت برای برنامه اخبار. برای کشاورزان ناحیه‌های خراسان و عبدالرحمن جامی جهت دسترسی به تکنیک و تجهیزات ساحه کشاورزی باز یک مرکز خدمترسانی تکنیکی مورد بهره برداری قرار داده شد. در این مرکز خدمترسانی تکنیکی همچنین کارگاه‌های کفشگری و تعمیر تکنیک‌های کشاورزی فعال گردانده شده است. گزارش عبدالرزاق عزیز و زبیدالله قادر. ҳамагӣ 5 сол пеш дар ноҳияи абдурраҳмони ҷомӣ бо дастгирии корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг маркази хизматрасонии техникӣ ташкил карда шуда буд. таъсиси чунин марказҳои техникӣ дар деҳоту маҳаллаҳо бо дастури хоси роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ гардида ҳадаф аз он таъмини деҳқонон ва хоҷагидорон бо техникаҳои гуногун тамғаи кишоварзӣ мебошад. ҳамзамон дар ин марказ коргоҳҳои кафшергарӣ ва таъмири мошинолоти кишоварзӣ ба роҳ монда шудааст ки ронандагони техникаҳои кишоварзӣ дастгоҳу қисмҳои эҳтиётиро аз ин ҷо дарёфт ва ё таъмиру тармим мекунанд. бо дастгирии корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг маркази хизматрасонӣ дар ноҳияи абдурраҳмони ҷомӣ бо 72 хоҷагии деҳқонӣ шартномаи ҳамкорӣ баста онҳоро бо 52 адад техникаҳои гуногуни соҳавӣ таъмин намуданд. акнун ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва амалӣ гардидани нақшачорабиниҳои корхона дар ноҳияи абдурраҳмони ҷомӣ дуюмин маркази хизматрасонии техникӣ таъсис дода шуд. маркази хизматрасонӣ имрӯз бо тамоми техника ва таҷҳизотҳои ҳозирзамон таҷҳизонда шудааст. аз он ҷумла дар маркази хизматрасонӣ имрӯз сехҳои кафшергарӣ, оҳангарӣ, таъмири насосҳои дизелӣ, оид ба таъмири шинаҳои тракторҳои гуногун тамға фаъолият дорад.
тавре маълум гардид маркази мазкур дар шоҳроҳи асосӣ ҷойгир буда роҳгузарон ва эҳтиёҷмандон метавонанд аз устоҳои техникии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ истифода баранд. аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг ба маркази ҷадиди хизматрасонии техникӣ боз иловатан 10 трактор, қисмҳои эҳтиётӣ ва дастгоҳҳои ҷамъоварикунандаи зироати гуногун таъмин карда шудааст. албатта дар шароити деҳот саҳми техникаҳои кишоварзӣ дар рушди соҳа бартарияти хос дода метавонад, зеро хоҷагиҳои деҳқонӣ ба таври лизингӣ ё худ иҷораи молиявии дурудароз имкон доранд ки аз техникаҳои серсоҳа ва дигар мошинолоти зарурӣ ба хубӣ ва бо роҳи осон бархурдор гарданд. ташкили чунин як маркази хизматрасонии техникиро дар осон гардонидани кори деҳқонон ва афзоиши иқтидори истеҳсолӣ муҳим арзёбӣ намуданд. тавре иттилоъ доданд ҳамин гуна марказҳои хизматрасонии техникӣ дар дигар ноҳияҳои вилояти хатлон низ таъсис дода мешавад. дар тоҷикистон аз 1 то 15 октябр барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил гузаронида мешавад. бо мақсади дар сатҳи баланд гузаронидани ин маъракаи муҳими сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва демографӣ дар вилояти Суғд бо истифода аз технологияи пешрафта усули интернетпурсии таҷрибавӣ идома дорад. ҳамкорони мо маълумоти бештар медиҳанд. дар барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил усулҳои пешрафта бо истифода аз технологияҳои муосир, планшет ва интернет пурсиш бори аввал амалӣ карда мешавад ва барои дар сатҳи баланду хушсифат гузарондани маъракаи муҳими сиёсӣ, иқтисоди, иҷтимоӣ ва демографӣ аҳамияти муҳим доранд. дар рафти барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил мақомоти умури давлатӣ тасмим гирифтааст ки бо 3 усул гузаронад. ин усули анъанавӣ, яъне ки бо истифода аз варақаҳои саволномаҳои барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил, ин усул бо истифода аз планшет ки дар он барномаи махсуси компютерӣ ворид карда шудааст ва сеюм ин усули интернетпурсиш мебошад. натиҷаи оне ки имрӯз мо аз шаҳри хуҷанд ва ноҳияи бобоҷон ғафуров бо тарзи таҷрибавӣ ҳангоми пурсиши интернетӣ ба даст меояд. дар рафти гузарондани барои хатгирии аҳолӣ ҳама шаҳру ноҳияҳо ва деҳаҳои дурдасти вилоят низ ба ҳамин интернетпурсиш фаро гирифта шаванд. сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд бо мақсади омӯзишу такмили донишу малакаи кормандони раёсату бахшҳо, мутахассисони барои хатгирӣ ва ҷалби аҳолӣ як қатор корҳои ташкилӣ, омӯзишӣ, дастурдиҳӣ ва таҷрибавиро амалӣ менамояд. аз ҷумла моҳи июли соли 2019 дар маҳаллаи Тути калони шаҳри Хуҷанд бо истифода аз усули анъанавӣ ва технологияи муосир, планшет барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзили таҷрибавӣ гузаронда шуда буд. алҳол бошад, дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров усули интернетпурсиши таҷрибавӣ амалӣ шуда истодааст. саволномаҳои барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар сомонаи сенсус статиҷӣ ҷойгир ва ба суроғи ҳар як хонавода ба телефони мобилӣ ирсол карда мешавад. дар давраи тайёрӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд номгӯии кӯчаю танкӯчаҳо, рақами хонаҳо муайян гардида ва тартиб дароварда дар давраи аввали гузарондани барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзили вилояти Суғд аз 1 то 25 апрели соли 2020 аз ҷониби 818 нафар кормандони муваққатии ҷалб шуда, яъне ба қайдгирандагон, бо истифода аз технологияҳои муосир, планшет бо пайвасти интернет, рӯйхати биноҳо, хонаҳои истиқоматӣ ва ғайриистиқоматӣ тартиб дода шудааст ва ин маълумот барои гузарондани интернетпурсиши таҷрибавӣ мусоидат менамояд. аз 1 то 25 апрели соли 2020 дар сатҳи вилоят мо тавонистем ки рӯйхати хонаҳои истиқоматӣ ва ғайри истиқоматиро ба ҳисоботҳо ворид кунем, яъне ки ба қайд гирем. кормандони омори вилоят тасмим гирифтанд ва кӯшиш карданд ки телефонҳои мобилии ҳар як хонаводаро ба қайд гиранд. тавонистем дар ҳамон номерҳои телефонҳои хонаводаҳо паёмакҳо ирсол намоем барои интернетпурсиш. дар он паёмакҳо сайти мақомоти омори давлатӣ, яъне ки сенсус статиҷӣ, дар он ҷо рамзи истифода баранда ва рамзе ки ба ҳамин барнома ворид мешавад ирсол карда шудааст. дар он сарфаи маводҳои моддӣ ва вақт хеле ба назар мерасад. шаҳру ноҳияҳо дар он ҷое ки сераҳолӣ мебошанд терминалҳои махсус ки дар он ҳамин барнома насб карда шудааст ҷойгир менамоем ва аҳолии вилоят метавонад ки аз ҳамон терминалҳо барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил истифода намояд. дар интернетпурсиши таҷрибавӣ сокинони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров фаъолона иштирок доранд. ба телефони мобилии ман паёмак оид ба сомонаи статиҷӣ ва рамзҳо ворид шуд. ман маълумотҳоро оид ба аъзоёни хонаводамон ва манзиламон ворид намудам
این اقدام مطابق زمان می باشد، یگان دشواریش نیست. اگر ما اینترنت پرسش را استفاده بریم وقت کمتر صرف می شود و آسان می شود. در معرکه برای خودگیری اهالی و فوند منزل همه شهروندان نوابسته از جای کار و فعالیت شرکت ورزیده. اینترنت پرسش تجربوی نشان می‌دهد که معلومات آنها توسط این اصول پیشرفته پررا و برای خوش‌صفت گذراندن این معرکه مساعدت خواهد نمود. در آنجا سوالنامه ها عاید به رویخطگیری اهالی و فوند منزل پیشنهاد کرده شده بود. آنها را دیدم، آموختم و به آسانی همه معلومات ها را ثبت نموده ارسال نمودم. اینترنت پرسش تجربوی که برای خودگیری اهالی و فوند منزل در حدود ولایت گذشته ایستاده است، کارمندان ریاست خدمات مهاجرت همه آگاهانه فعالانه کاربری کرده ایستادند و اون معلوماتی که طریق اینترنت پرسش وارد گردیده ایستاده است آنها سری وقت آن را پر کرده به عنوان این اگنتی فرستاده ایستادند. استفاده بری تکنولوژی نو معاصر برای گذراندن برای خودگیری اهالی و فوند منزل مساعدت میکند. اصول اینترنت پرسش تجربوی در شهر خوجند و ناحیه باباجانغفوری ولایت سوخت با موفقیت ادامه دارد و این تجربه در معرکه مهم سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و دموگرافی استفاده می شود. نخستین تانه‌های کартошка در ناحیه تاجیک‌آباد جمع‌آوری به بازار پیشنهاد کرده شد. امسال کشاورزان ناحیه تاجیک‌آباد میدان کشت کартошка را نسبت به سال 2019 794 گکتار زیاد نمودند. نوروزشاه عزیزالله و محمد سعیدی کمال گزارش می‌دهند. جمع‌آوری کартошка از قسمت‌های وادگی ناحیه آغاز گردید. زیرا نسبت به بلندکوه‌ها گرم بودن هوای این موضع‌ها برای پیشتر رسیدن حاصل مساعدت نموده است. فراوان حاصلی باشد کشاورزان را برای سری وقت و بی‌تلف جمع‌آوری و پیشنهاد کردن محصولات به بازار هوسمند کرده است. در همدستی با متخصصان صورت گرفتن جریان کشت و پرورش از جانب دیگر مساعد آمدن هوای امساله فراوان حاصلی را در میدان‌های کартошкаزاری ناحیه تاجیک‌آباد تأمین نموده است. تجربه کشاورزان این ناحیه کوهی ثابت نمود که در صورت تقویت دادن رابطه علم با استحصالات، مهنت پیوسته، رعایت اگروتکنیک پرورش و انتخاب تخم‌های با اقلیم موافق میتوان حاصل بلند به دست آورد و برای گرفتن منفعت دوچند اقتصادی موفق شد. امسال باد و هوای ناحیه برای پرورش زراعت کартошка خیلی مساعد آمد. ما در ناحیه با نوهای کартошкаی تاجیکستان، زرینا، کاردینال و الادینا رو کش نمودیم که این خیلی نشونامای کартошка خیلی خوب بود و حاصلناکی آنها خیلی خوب به نظر می رسد. سال 2020 در ناحیه تاجیک‌آباد در میدان 1880 گکتار کشتی کартошка گذرانیده شده است. با نظرداشت زیاد شدن میدان کشتی این نمود سبزوات، مساعد آمدن هوای امساله و فراوان حاصلی، متخصصان سال روان تقریبا 1 برابر زیاد شدن استحصال کартошка را در ناحیه تاجیک‌آباد پیشگویی میکنند. میدان کشتی کартошка در هر یک خوجگی زیاد شده است و نفرانی که نخستین شده جمع‌آوری حاصل را آغاز کردند از ثمره مهنت خود خوشحالند. امسال در میدان 81 گکتار کشتی کартошка در خوجگی باقی رحیم‌زاده گذراندیم که نسبت به سالهای گذشته 21 گکتار کشتی کартошка زیاد است و حاصلناکی کартошка هم نسبت سالهای گذشته به مورد زیاد شده است. اگر حالا در قسمت‌های وادگی جمع‌آوری حاصل کартошка آغاز شده باشد، در بلندکوه‌های ناحیه تاجیک‌آباد نشانه‌های این نمود زراعت خوب به نظر می‌رسد. در تاجیک‌آباد 6 موضع بلندکوه هست که برای پرورش کартошка بسیار موافق میباشد. با نظرداشت همین سال 2020 در همه گونه موضع‌های بلندکوه میدان کشت کартошка از حساب زمین‌های چراگاه و علف‌های بسیار ساله زیاد کرده شده است. کشتی کартошка در سال 2019 باشد در میدان 1086 گکتار را تشکیل میداد. و این نشان دهنده در سال 2020 به 1880 گکتار رسانده شد که نظر به سال 2019 794 گکتار میدان کشت کартошка را زیاد نمودیم. تاجیک‌آباد برای تامین افزایش استحصال محصولات کشاورزی دارای امکان زیادی طبیعی میباشد. استفاده این امکانیت قبل از همه به منفعت هر یک خوجگی دار است. درک همین مسئولیت و استفاده ثمرناک زمین و مهنت صداقتمندانه کشاورزان ناحیه تاجیک‌آباد را سال 2020 در سمت تامین افزایش دوچند استحصال محصولات کشاورزی موفق می‌گرداند.
соли дуюм аст ки дар мамлакат озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман доир мешавад. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман соли гузашта аз рӯи 5 номинатсия баргузор гардида бошад, соли равон аз рӯи 3 номинатсия ҷараён мегирад. гузориши хабарнигорони мо аз ноҳияи Нуробод. даври якуми озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар толори кофи фарҳанги ноҳияи Нуробод баргузор гардид. дар ин озмун 72 нафар иштирокчиёни синни аз 8 то 40 сола аз ҳисоби хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, касбомӯзӣ, инчунин дигар ҷавонони соҳибистеъдоду болаёқати ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Нуробод ширкат карданд. ҳайати ҳакамон аз ҳисоби намояндагони мақомоти маҳаллӣ, мутахассисони варзидаи соҳаи санъату фарҳанг иштирокчиёни даври якумро ба шартҳои озмун шинос намуданд то ғолибонро ба даври дуюм аз ҳисоби довталабон муайян кунанд. баъдан иштирокчиёни даври якум дар назди ҳайати ҳакамон вобаста ба шартҳои низомномаи озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман аз рӯи ҳунари сарояндагӣ, навозандагӣ, оҳангсозӣ ва ровигӣ баромад карданд. рафти озмуни ноҳиявӣ нишон дод ки бештари иштирокчиёни озмун маҳорати баланди касбӣ дошта дар интихоби шеъру суруд, мазмуну мундариҷа, хушовозӣ, лаҳни баён ва талаффузи буро дошта кӯшиш мекарданд то шартҳои озмунро риоя карда ба даври дуюм роҳ ёбанд. бештари иштирокчиёни озмун духтарони маҳаллиро ташкил мекард ки шавқу рағбати онҳо ба сарояндагиву ровигӣ зиёд буда сурудҳояшон тараннумгари зебоиҳои табиати кишвари азизамон, васфи ватану ватандӯстӣ, сулҳу субот, ваҳдату якпорчагии тоҷикистон, ҷашнҳои наврӯзу меҳргон, ғояҳои истиқлолияту озодӣ ва об ҳамчун сарчашмаи ҳаётро дар бар мегирифт. ҳайати ҳакамони даври якуми озмуни ҷумҳуриявӣ ба мазмуну мундариҷа, сатҳи бадеият, навоварӣ, ҷазобияти шеъру суруд, оҳанг ва истеъдоди иҷрокунанда ва маҳорати саҳнавии довталабон аз рӯи меъёри пешбинишуда баҳогузорӣ карда ғолибонро ба даври дуюми озмун муайян карданд. ҳамин тариқ рафти ҷанбаси даври якуми озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Нуробод нишон дод ки 15 нафар довталабон аз ҳисоби иштирокчиёни соҳибистеъдоду болаёқат ба даври дуюм рохат гирифтанд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, тансияту хонобод бошед.